Thing. Shooting, bro, shooting. See, my Yes. blood is here. Is this your real blood? абдурозиқ тӯй дорад. ин овоза нест, ин ҳақиқатест ки чанд рӯз қабл дар навори худи ин ҷаноби хурдакак ба кулли тамошобинонаш қисса кард. ин аммо яке аз филмҳои машҳуртарин дар ҳаёти абдурозиқ боқӣ хоҳад монд. абдурозиқ рӯҳияи баланд, истеъдоди боло дошта ки ӯ дар зери борон бо пойҳои ифлос ва сару рӯи тар роҳ меравад. аввалҳо муносибати абдурозиқ бо барон хеле гарму самимона буд. баъд шахсоне ки барои граница гузаштан ҳамавақтавори ширкати баха якамон тӯли 1.5 сол мешавад хатш ҳамкорӣ дорем бе ягон падвадита. агар кадоме ки шикоят дора оиди ҳамин ширкат дар рақамҳои ватсапи мо муроҷиат кунад пулша вастанавид мекунем. ин ҳамҷа рақамҳои ширкати баха бидуроем бе ягон камбудӣ граница меравад, ҳар рӯза сафар дорад. абдурозиқ тӯй дорад. ин овоза нест, ин ҳақиқатест ки чанд рӯз қабл дар навори худи ин ҷаноби хурдакак ба кулли тамошобинонаш қисса кард. яъне ӯ қайд карда буд ки 5 сол пеш бори аввал ошиқи зори духтаре гашта буд ва мехост оянда бо ӯ оиладор шавад, вале қисмат ӯро бо дигаре пайванд намуду ишқи пурсӯз дар дили кӯчаки абдурозиқ боқӣ монд. ӯ боз хабар дод ки оянда ҳатман оиладор мешавад, аммо бо кӣ ва чӣ гуна духтар ва ё аз кадом давлату миллат дар ин бора дақиқ чизе нагуфтааст. абдурозиқ моҳи апрел ба тоҷикистон сафар баста буд ва ҳамин ки моҳи рамазон пур шуд ӯ боз озими хориҷа гашт. ӯ сафарҳои зиёд дар нақша дошта, айни ҳол дар ҳиндустон банди сабти кинофилм бо салмону шоҳруххан аст ки бо як ҷидду ҷаҳд пайи омода намуданаш ҳастанд. худо хоҳад ин филм дар бозори синамо яке аз филмҳои машҳуртарин дар ҳаёти абдурозиқ боқӣ хоҳад монд. абдурозиқ рӯҳияи баланд, истеъдоди боло дошта, ҳунар дар ботинаш мисли вулкан фаввора зада меҷӯшад. клипҳои ҷолиб, сурудҳои дилнишинаш сазовори аҳсану офарини мухлисони ҷаҳонияш гаштааст. абдурозиқ аз зумраи беҳтарин ва арзандатарин чеҳраи олами шоу-бизнес маҳсуб ёфта, аллакай дар тамоми дунё маҳбубияти беназиро соҳиб гаштааст ва ҳамчун як тоҷикбачаи номдор ӯро эътироф карданд. мо ба ин писарбачаи машҳуру овозадор барору комёбӣ таманно намуда орзуманди онем ки шӯҳраташ боз ҳам дар парвоз гардад. абдурозиқ игамов блогер, ҳунарманд, варзишгар ва овозхони маъруф ки дар Дубаю Ҳиндустон зиндагӣ мекунад, таронаи навашро бо номи Бориш нашр намуд. ин клипи навро ки ӯ 15 рӯз қабл нашр кард, то ҳол беш аз 500 000 нафар тамошо кардааст. дар ин тарона ки бо забони ҳиндӣ дар саҳифаи худи абдурозиқ нашр шудааст, дида мешавад ки ӯ дар зери борон бо пойҳои ифлос ва сару рӯи тар роҳ меравад, сипас ба касе нома менависад. ин овозхони тоҷик баъд аз он ки аз Дубай ба Ҳиндустону Испания ва дигар кишварҳои Аврупо рафт, ба ситораи ҷаҳонӣ табдил гашт. тарафдорони зиёде пайдо намуд. ӯ ҳатто бо ситораҳои Болливуд дар филми шоуҳо нақш меофарад. ин дуюмин суруди ҳиндии абдурозиқ аст. таронаи якуми ӯ чотабайҷан унвон дошта, аз ҳиндӣ ҳамчун додарҷон тарҷума мешавад. абдурозиқ ин сурудро дар пайравӣ бо оҳангҳои хоси филмҳои ишқии ҳиндӣ сурудааст. замоне дар тоҷикистон ва собиқ иттиҳоди шӯравӣ хеле шӯҳратёр буданд. ёдрас мешавем ки абдурозиқ ҳамчун овозхон ва блогери ҷавони тоҷик зодаи Панҷакенти бостонӣ аст. 20 сола аст ва 1 метр қад дорад. абдурозиқро ҳамчун ҳунарманд блогери шинохтаи тоҷик барон аз Панҷакен ба Душанбе оварда буд. аввалҳо муносибати абдурозиқ бо барон хеле гарму самимона буд ва ҳамдигарро бародар мехонданд. вале баъди он ки абдурозиқ ба шоу-бизнеси ҷаҳонӣ роҳ ёфт, ба шаҳри Дубай рафт, байнашон моҷаро сар зада аз ҳам ҷудо шуданд. инак қариб 2 сол боз абдурозиқ гоҳ дар Дубай ва гоҳ дар Ҳиндустон кору зиндагӣ мекунад ва таронаҳои навашро низ дар хориҷа сабт намудааст. ба абдурозиқ бо пешравиҳои назаррасро орзумандем. ба канали Меҳробро подписатсия намуда, лайк гузошта ва комментарияи хуб навиштанро фаромӯш насозед. бо мо бимонед. ба пеш абдурозиқ, ба канали мо обуна шуда, подписатсия кардан, лайк гузоштан ва ҳамчунин поделитсия кардани видеоро ба дӯстонатон фаромӯш насозед. My brother, I'm so proud of you, brother. You're going big boss. I'm going to the big boss. This is the same show you were in. Yes. Imagine that. Yes. 2 of us. I'm telling all my fans Yes. supporting you, Thank same you. supporting me, Thank you so supporting you. And as Abdul made you proud, I will make you extra proud. Yes. I'm sure all my fans loving you so much, bro. Same how loving me. You are the best, bro. You are rock star. You're doing very good, I'm bro. just gonna try my best to stay as much as I can on the show because I feel like I have a mission, and this mission is to see a smile on your face and make you proud. We got this. Done. We're gonna do it. Yes, And we're gonna do it love big. you. Yes, love you guys. Jekaivo, Sushimi Dung Dung Dai. Jackie Chan, I'm coming to China to see you.
Shooting, bro, shooting. See, my Yes. blood is here. Is this your real blood? Yeah. Hey, jute, chalak, bro. बहुत चला bro. Falcon hopes up.